ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахшти ҷ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд мошинои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон маҳсул, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имо рекунем. Дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Суратша танҳо дар WhatsApp ёки имо роҳӣ кунед. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор ҳастай ВАЗ 2106 бо нархҳои 5000 сомонӣ ва ҳастай бо ВАЗ 2106 бо нархҳои 10000 сомонӣ, ҳастай Opel Vectra бо нархҳои 8000 сомонӣ ва ҳастай сечкаҳои Abioni ва Prazitoy бо нархҳои 30000 сомонӣ. Ва боз мошинҳои боркаш, зил, самосвал, ҳамин хел чизҳо ҳастанд, ки ҳамашон мошинҳо бо нархҳои арзон, яъне ҷудо карда барои шумо пешкаш мекунем. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед, ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 170 сомонӣ. навора саб мекунем, маромад рафтем. Якам мошини фурӯшии имрӯза ҳастай бо адрон грузовой самосвал ГАЗ-53 ҳастай, ки состоянии беҳтарин. соли барои 1989 ҳастай, ки ҳама ҷош 100% мега соҳибшон балон ҳолати корӣ, яъне ки 100%. хоб салоншам тоза, кузов тоза, бадон мошин ки ягон камбудӣ надорад. Хай ҷои балош латакати маҳкам кардагай мошин ки дар хона хуб ҳастай, 100% ягон камбудӣ надорад. Не ки ҳуҷҷатош буд шудаги ҳастай, ҳуҷҷат мекунен, мегиред фақат бортона мекашен, ки хокай сангай қума айни сезони ҳам хел мошино ҳастай. хоб айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи рӯдаки, яъне ки ленинский районда ва фурӯхта мешавад бо нархи 34000 сомонӣ, ки бо кадоме ки мегирад арзонтар ва муомила дорад. мошин мега 100% ягон камбудӣ надорад, ҳама ҷош кор мекунад. ин латакати хай балонош маҳкам кардагиа. якум рақамошон аста Мегафон Тоҷикистон кор мекунад ва дуюм рақамошон номерои Россия аста, инашам кор мекунад ва дар рақамои Россияшон WhatsApp-ам пайваст дорад. кадоме ки наличи сумкате мегирад бо арзонтар ва муомила дорад. 34ташон мегирад муомила ва савдош дар назди мошин. дар комментария шумо бисёр хоҳиш кардем грузовой самосвал ГАЗ-53 монем. ина барои шумо гуфтагитон дӯстони азиз ба мо пешкаш шуд, мо барои шумо видео кардем. дигар маълумотои пурра ва 100% тариқи телефон аз соҳибашон гирем. дӯстони азиз, кадом намуди реклама ки дошта бошед, чизҳои фурӯшӣ, хонаи, заминаи, квартираи, мошинаи, великаи, телефонаи, ягон гомолаи маромад роҳӣ кунед, мо фурӯшта рекламада мегузорем. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Daiwo Nexia аст. Бадорам хеле светои вишнои олучагӣ. хоб соли барои 1994 ҳастай, ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. мотораш Prazitoy 1.6 литр, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. салон тоза, электропакет, родной краска, хай балоншам ҳолати кория бадон ашод ҳуҷҷат ва пусидагӣ, дигар ҳолатҳои дигар чирош ягон чи гуфтагӣ нестай. тоқа суми холӣ, яъне ки маълумоти мошин бадроне ки хела кам настагианд. нархи мошина мега 11000 сомонӣ гуфтаиста ва ака чанқа арзон мекунанд, инаша нагуфтиянд. мошин мега дар душанбе ҳолаташ хуб астай, ин рақамошон ва илон кор мекунад. ба кадоми шумо ки агар ҳамин нарх агар шумода мувофиқ бошад, метавонем ки рафта мошина аз пеш бинем. 11000 сомонӣ мошин дар душанбе рақамошон ва илон астай. бо хай муомилаша тариқи телефона аз пешай худатон мекунем. барои видеонавори мо ки барои шумо меҳнат мекунем, тайёр мекунем, дӯстони азиз, лайкотонро фаромӯш накунед. гузорем меҳнати моро қадрдонӣ кунем ва имконият бошад навора падлисаш кунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошинои советския бадро, мошинои молодежне, ки дар комментария бисёр хоҳиш кардем. хоб ВАЗ 21010 бадрон соли барои 6 2004 солае, ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. мотор 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техника мега, мошин мега бо тамоми санадашон мега 100%. 7 моҳи дига мега ҳуҷҷат дорад. хай дискаош Prazitoy, балоншам ҳолати кори, салон инам хел состояния. мошин бадрон айни ҳол дар душанбаи пойтахта қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 11000 сомонӣ, ки ин нархам соҳибшон мондиянд. срочно мега пул дар кора. хай нашуд минуси мошина ягон камбудиша гуфтагӣ нестай. хай кадоме то ки мошин хари, агар иминам хари мошини конкретна харидор ки бошен, тамос гирифта маълумоти иловагиша аз соҳибашон пурсен. рақамошон Мегафон, нархи мошин 11000 сомонӣ дар душанбе, дигар маълумоти пурра аз соҳибашон.
кадом намуд маркаи мошине ки ба шумо ки дар кор бошад, мошинои майда боркаша дар комментари нависед. мо агар ки ёфтем якумшта ба шумо пешкаш мекунем. Албатта мошинро ҷудо карда бари шумо видео мекунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класса аст бардорон сечка соли 1996 аст ки сӯишфурӯш дизеле, яъне ки дизеле мега соҳибуш 100 км мега 6 литр расход дора. Ҳамин хел маълумотча наистия. Объём моторш мега 2 литр, коробкаш автомата, мошин мега дар ҳолати хуби техникаи бардорон. Мошин 4 та электропакет, салоншам хай камтар химчистка, яъне ки тозагӣ палисос мекунен. خب رادنوی کراسکش هم خیلی سریبریسته بدون عزیز. خب 4 دیسکا دارد. ماشین چقدر حالتی خوبه میگه سوینه که کانتر مثال بوی خیلی مثال کور داره مثال چقدر یعنی تازگی ایخه ماشین میگه 100% میگه سودو دارد اومده بیرون ماشین چه میگه همش کگ نداره. ماشین میگه نقش 30000 سومانی گفته با کدومی که میگه ارزان تر هم میشد و قرار دارد در دوشنبه پایتخت عینی هول. خب کدام معلوماتی که با ما پیشکش کردم ما برای شما نوشتیم یعنی که گفتم دوستان عزیز وای رقمشون و ویلون نرخ ماشین از چخیلی کو 30000 سوم در دوشنبه مرا تماس گیریم با ارزان و سودو دورا میگه سوی باش. پنجم ماشین فروشی نوبتی است بادرون با است ماشینای سوئدسکی است که واز 2106. خب سال پرویشش 1996 است که سویفرش بنزین گاز هر دوش کار میکند. موتور میگه پراستو اکونومی 3 لیتر коробка механика ҳолати мошин میگه نخدو. ماشین میگه 4 تا балон میگه пачка 1 تا دیگه запаска دارد. аккумулятор میگه 100% мотор 0 газ бензин кор мекунад. кузовш میگه тозаҳай пусидагӣ задагӣ варид умуман надорад. монитор балонамаш пачка яъне ки баъдон мошинча мегӯяд ҳолаташ беҳтарина ягом расход надора. мошиное ки вази 2106 тозаҳкош яъне ки срочно пулдакора мега соҳиб бош. нархи мошина мега 10000 сомонӣ гуфтесан ака бо чанд арзон мекардагиша инаша вобаста аз шумо ва аз одами фурӯшанда мекунад ва мошин дар шаҳри ваҳдат айни ҳол қарор дорад. ина рақамош аста билай нархи мошин 10000 сомонӣ маромад та занг занед. бояд та дига ҳам халии мошин аста ваз 2106 бо нархи 5000 сомонӣ ваш дига аста дар ахири навора агар хоҳем вашам тамошо карда бинед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra аст баъдон ки бо нархҳои арзон хай камтар кор дорад. соли 1994 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.8 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. мошин мега хеле 100% неки косметический обшим кор дорад. 4 та балон простой, 4 диска, салоншам более-менее даро ручной, родной краской намхер, светой вишной. баъдон яъне ки чиқа гум хоб намедонам вишнови гӯем ки ягон намуд дига свет гӯем хай хитон интихоб кунен. мошин хай баъзе ҷош яъне кам-кам кор дорад. яъне хай нархаш неки бениҳоят арзон аст. 8000 сомонӣ нархш аст ки бо мумкинам ҳамира ягон сум арзон кунад. неки илтимос мега вақте телефона набардошта куштан агар телефон шунам яъне гӯё ки уже мошин савдо шудагия. агар номерошон агар кор ки накард соҳибшон гуфтагия ки мошин уже савдо шудагия. барои ҳамин беҳуда дига занг назанед. 8000 сомонӣ аст баъдон ки хе мошина сраза мехаранд ки сраза одамое ки ҳастанд ки усто мегиранд расходша мекунанд бо ира 10 та я 15 ё 20 та мефурӯшанд. баъдон солаш 94 аст. мошин дар душанбе хай чихеле гуфтам 8000 сомонӣ ва рақамошон аст поёнда. кадоми шумо агар успед карден маромад метавонед ки бо хатишон савдо карда мошина гиред. лайкро разанед ва навора позитсияш кунед. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон ки бояд тайга аст ки дар аввал гуфта будем ки бояд тайга ваз 2106 аст бо нархи арзон. инашам баъдон хай камтар меличовка кор дора нахоҳен агар ҳамин хел ҳай мекунем. ваз 2106 баъдон соли 1999 аст ки сӯишфурӯш бензини холия. мотор мега простой 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 та балонои зимни мега пачка дорад. аккумуляторшам мега пачка. хоб родной краска, салоншам тоза. фақат камбуди мошина мега ки як краска мекунӣ тамом. яъне ҳамия мегӯяд балон, салон, мотор ҳама ё мега беҳтарина камбуди надорад гарантия. фақат камбудиш як краска.
агар шумо дар деҳо тарафҳои қишлоқ доред мошин меша, агар дар нои шаҳр дар бошед хубуш як красна карден беҳтарае. нархи мошин 5000 сомонӣ ба дрон ва қарор дорад дар ноҳияи Рашда. рақамош расад тисел кадоме ки агар хайда бошад, агар ноҳияи Рашд рафтатона ина мошиничаи арзон бо ҳамирам ягон сум мумкин муомила дорад, неки аниқ палибон муомила мекунад. марамат хай бо маълумотҳои 100% ва аниқша аз рақамҳои тисели поёмода гиред. ҳашто мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи ба дрон бояд тега ҳаста ки мерседесҳои Benz C-класс сечка сафед састани хуб элегансаи ба дрон. соли барои 1994 ҳаста ки сӯзишфурӯш дизеле, авбиё мотораш 2.5 литре, коробкаш механикае, ҳолати мошин мега беҳтарин ба дрон. мошинча мега 100% элегансаи ба дрон, электропакет, 4 дискаи рамашка, 4 таблонаи 60%, хай радной кара сафед, мошин обши нахада дизеле, хай расхода дизел камтар бо чем ай чи арзонтар аст ба дрон, кадоме ки агар ки мефаҳмад дизела маънеша. хоб мошин айни ҳол дар шаҳри Ҳисора мега соҳибшон ва срочно мега пул дар курае мефурӯшад бо нархи 32000 сомонӣ ки бо ҳамирам арзон мекунад. ин рақамош раста мегафон кор мекунад, ба кадоми шумо ки хеле сечкаи арзон ки лозим бошад бо теъмоле ки савдо дорад. дар шаҳри Ҳисор 32000 сомонӣ рақамошро мегафон марамат тамос гирем. дӯстони азиз, боз такрор мегӯям чӣ намуд рекламаи великаи хонаи мошинаи аробаи гомола телефонаи ягон фирма ягон сохтмонаи фарнадорад ягон аппаратаи мо дар экран мо фурӯшта мегузорем. лайкҳоро фаромӯш накунед ва дар имрӯза навор ҳамин мошинаи фурӯш буд. То видеои оянда.